ассалому алайкум дӯстони азизам, каса чӣ хелен, созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз 8 октябри 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 109 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кунед ки ма дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. аппарати фурӯшӣ барои сменблок барорӣ рӯй кардагиян. мошини Opel Sedan аст бардруи азиз ки ягон ҷурат хеле мошини фасон надошт. Mercedes S-класс астай. замини арзон аст дар ноҳияи Вахш, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Душанбе. якадай шаҳри Душанбе квартира дар кӯраи Тучансма дар кӯрай дар ҳами видео гап мезанам. хонаҳои заминӣ арзонак сар мешавад ноҳияи Файзобод, шаҳри Ваҳдат ва як хонаи арзони дига аст дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон. квартира арзон аст дар шаҳри Бохтар ва шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамие ки аз заминаи 65000 сомониш мега. бардруи ғариба шумо метавонед ки аз замина 595000 рубл да бихарен. ва дигар чизои арзон ҳам аст бардруи азиз. видеоро то охиша тамошо кунед. ҳатман лайк бижиқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. анака мирим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, لبای ماشینا دیدین؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در همین بارهایی که تاجیکستان میآیند ها بازار صدوات و لیولینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف نرگزاری کرده میشوند. بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. بعد دوشنبه شهر در اومده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف با عموما عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومده. бардруи азиз, элона сар мекунем мегзарем ба 1 миллиони имрӯза. ҳака бо диққат гӯш кунен, телевизора пастар кунен. бардруи азиз, мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузифи Sedan соли баромадаш 1997 солай. сӯзишвориш бензин газ кор мекарда. абиё моториш 1.6 литрай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. дискоҳош ана рамашка будай, кондисионер дора кор мекунад, сиди салонай, ҳуҷҷат танировка доштай, сентр замока бардруи азиз, магнитофон, телевизор ҳамаи чира дора. 4 та балони нав доштай. адрес бардро шаҳри Бохтар дай мега, яъне ки Қарғанда пеши бозор да будай. нархиш 57000 сомонӣ. бардруи азиз, соҳиби мошин гуфтагия ки мошин гарани тозай ба гарантиш 57000 сомон, ҳуҷҷат танировка дора. арзон мешава, алишам мешава ба Corolla 3 ё ин ки Camry 2 болои пул метаҳанд. бардруи азиз, мошин ганда тоза, яъне ки шаҳри Бохтар да пеши бозор да будай 57000 сомон. пули урусча дар бар экран навистагиам. бардруе ки пули хонаро ҷамъ кардагӣ нестен, марҳамат имсол мошин бихарем, ба соли оянда ягон хонаи арзон меғелта дар ҳамин канали ма. бардруи азиз, и мошин дар Москва қарор дора. бо диққат гӯш кунед ки касе ки дар Москваен. Mercedes S-класс соли баромадаш 1999 солай. сӯзишвориш бензин, моториш 1.8, коробкаш автомат, ана ҳуҷҷатош ҳастай мега, кондисионер, печка ҳамаи чӣ дора. адрес бардро Москва, метро Анино гуфтагиай. адрес Москва, метро Анино. ана нарша гуфта ки 340000 рубл бугӯ. касе харидор бошен бо муомила дора. занг зада маслиҳат кунед. бардруи азизам, лайкҳои бепла биҷиқен. апашкош морам лайкҳоро серьёзни биҷиқен. бардруи азиз, ана касе ки ай шаҳри Ваҳдатем бо диққат ба чӣ ачкидора гӯш кунен. як замини арзона гап мезанам. бовар ки нархиш зурайда, пул мешидози худам мехаридамаш. и замине десен қарор дора дар шаҳри Ваҳдат, дачикои Лиҷак. шаҳри Ваҳдат, дачикои Лиҷак. ай канал боло. 8 сотиқ заминаи овсвеч мега ҳастаи мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% будай. гирди замин ду тарафш маҳкам кардагӣ. магазин, масҷид, ана мактаб наздик будай. нарша бардруи азизам 65000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава. ва соҳиби ҳамин замин мега ки алишам мешава ба мошин. бардруи азиз, номрои телефону шастаи занг зада маълумоти бештара бигирен.
ана ки гил дар даруни тағора видеоҳои бачаи ачкидор давом дора. Бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мақсад чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки дар нами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидороро рекламаи зуруш мекунем. ва дӯстони азиз, ҳозир як компанияро барои шуморо гап мезанам. марҳамат, гӯш кунед. дӯстони азиз, компанияке бозоралӣ ва компанияке назара шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо Москва ва Московский област, пеши хонатон, ҷои кортон, пеши домтон, ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд, шуморо ҳамуҷа мегиранд, ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меоранд. бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтаринай, ана қариб ҳар рӯз коршон ҳамияхи мисол одам мебаранд меоранд. нарша гуфта ки 7500 рубл. бардуи азиз, 7500 рубл ай ҳамада компанияи арзон. И бародаро як 8 сола 10 сола таҷрибаи корӣ дора. нарша гуфта ки бардуи азиз 7500 рубл. номери телефонош ҳаст, номерошон WhatsApp дора, занг бизанем, бигӯем ки номерои канали Саудотиҷа гирифтам. дӯстони азиз, дар ин навор квартираҳои арзонам ҳастае, барои он видеоро то охириша тамошо кунен. бардуи азиз, як хонаро ай шаҳри Ваҳдат гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. ана видеоша барои мо рароӣ кардагиай. агар шумо мисол хонаи фурӯшӣ дошта бошен, метавонед ки ҳамхеле видео карда дар мо роӣ кунен. хоб, бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ана дачаҳои ҷойи никудӣ назди раҳи Калон. 6 сотиқ заминай, 3 дархона ба кайлдориш кардагӣ, бания дар дарун шуда. бардуи азиз, 6 сотиқ заминай, 3 дархона ба кайлдориш, чихеле ки гуфтам, бания дар дарун шай. ремонти пра дора, мақсад 100%. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагиай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳезмхона доштай. дарахтои мевадиҳанда, бардуи азиз, бисёр дора. дарахтои мевадиҳанда мисол гарани бисёр доштай. хонада ҳозир одам зиндагӣ дора мега. хонада ҳозир одам зиндагӣ кардесай, ҷошзурай бо ҳавои тоза дора. бардуи азиз, фақат миёй пула метиҳу медрои зиндагӣ мекунӣ. нарша гуфта ки 250 000 сомонӣ бугӯ. 250 000 сомон бардуи азиз нархиш будай. касе харидор бошен, занг бизанем, бигӯем ки номерои канали Саудотиҷа гирифтам, шумо дабо нашод нархи наво муомила мекуна. номерои телефонош WhatsApp-ам дора. маълумотша бо дар бар экран навистагим. бардуи азиз, ана занг зада маслиҳат кунед. бардуи азиз, чихеле ки дар аввали видео гуфтам, якада квартира дар кораи ҳамуро гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. якадаи шаҳри Душанбе, квартира дар кориштагиай, ай территорияи бозори Саховат, Маяковский, автовокзал, Правсоюз, диагностика. ҳамин территорияда бардуи азиз, дукомната квартира ай 45 квадрат боло боша мехара. дуюм, сеюм, чорум этаж боша бо зур мешава мега. нархиш то 350 000 сомонира бардуи азиз мехара. то 350 000 сомонира мехара. дукомната боша мега. ҳозирашда 250 000 сомонӣ дора. бардуи азиз, касе ки ҳамин территория квартира дошта бошен, ҳамин якада занг бизанен. дӯстони азизам, хаста набошен. эълона давом метам. лайкора фаромӯш накарда бошен, касе наҷиқида лайка. бардуи азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Дубеда. айраи Калон мега 150 ё 200 метр дур будай. 6 сотиқ заминай, хонаи дуошёна бояд шава, 1 этаж, 3 дархона, ремонти коробка қатӣ тайёрай. дим этажа бардуи азиз, маналича мерезива кора пеш мебарӣ. чихеле ки десен 1 этажиш тайёрай, 3 дархона, мақсад 1 этажиш тайёр будай, ремонти коробка қатӣ. проекти дуошёна бояд шава. ана бардуи азиз, чихеле ки гуфтам, маналича мерези кора пеш мебарӣ. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкамай, қариби хонада мактаб, масҷид, магазин наздик будай. нарша бардуи азизам 145 000 сомон мега арзон мешава. ва сабаби хона гуфтагие ки алиша мешава ба хона дар ноҳияи Файзобод. бардуи азиз, маълумотша дар бар экран навистагиам, ана марҳамат видеоша тамошо кунед. касе харидор бошен, бардуи азиз, занг зада маълумоти бештара бигирен.
касе тамошо кардеса бга ҳо ака тамошо кардесам давом шуде. Бардруи азиз бисёр замин гуфта буден шаҳри Душанбе марҳамат на гӯш кинен ака. Замин десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Нефтяник 6 сотиқ заминаи мега ҳуҷҷатош 100% будай фундаменти мисол ами хона 9 ба 9 рехтагиай бардруи азиз чихеле ки дар видео мебинен мана овусвеч мега ҳастаи мегзарониш тамом нархиш 150,000 сомонӣ мега. Касе харидор бошен бо савдо мешава. номерои телефонош WhatsApp дорад, занг бизанен, замини арзона шаҳри Душанбе бихарен. дӯстони азизам, мегзарем ба 8 эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. аппарати фурӯшӣ барои баровардани семенблок размер 39 ба 19 мебаровардай, трансформатор қати кабелош дора, мишалка доштай, падонош қатияй, ароба дора бадруи азиз, аробашам падарка 5-6 соат да 1000 дона семенблок мебаровардай, комплектай, ҳамаи чизош ҳаст. ҳози ҳами акао кор кардесан, мақсад ҳози ҳами кор кардесай, мега ки касе бихара установкашда ёрдам мекунам. адрес бардро шаҳри Кӯлоб, нархиш 80,000 сомон арзон мешава. бардруи азиз хеле ки гуфтам, аппарати фурӯшӣ барои семенблок брорӣ размер 39 ба 19. ҳамаи чи комплектай 80,000 сомон, установка хичон ёрдам мекунанд. зангзда маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азизам, хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба як хонаи фасони хушрӯ. бовар ки хона гарини маъқул шинеки. бардруи азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, канечкаи автобузои 27. гӯш кардем бардруи азиз, як бор дига мегӯм. шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, канечкаи автобузои 27. 2 сотиқ заминаи 2 дархона кардаги кухни бания дар даруншай, ремонташ пад абои тайёрай, берини хонара рангбор кардаги задаги бадруи азиз чихелек десен ранги фасон задаги, овусвеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100% гирди хона маҳкамаи ҳоҷатхонаш беринда будай, нархиш 220,000 сомон, касе харидор бошен арзон мешава. номерои телефонош ҳаст бардруи азиз, занг бизанен, бигӯен ки номерои канали савдо теҷӣ гирифтам, шумо дабо арзон мекуна. агар ами ютуб бифаҳма ки ман хеле хона ва замини арзон мондесам, мумкин канали мара маҳкам кунада. бардруи азиз, ин замина нигаҳ ки нарха чӣ хел арзонай, касе ки ай ноҳияи вахшен бо диққат мара гӯш кунед. ин замина десен қарор дорад дар ноҳияи вахш, тарафи савхози вахш гуфтагиай 26 сотиқ заминаи 4 дархона ба кайлдор банияш фундаментош рехтагӣ, овусвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош созан, мактаб дарё раҳи калон наздикай, ҳамсояҳо зиндагӣ дорам бардруи азиз, мақсад гирда атрофашда, нархиш 160,000 сомон, касе харидор бошен бо муомила мешава. номерои телефонош WhatsApp ҳам дора, зангзда маслиҳат кунед. бачаёча бихия кофе талха ё арсиколай хина кабзаки ба фикрам ховуд бурдесая. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ, бачаёча бо диққат гӯш кун. ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қарған, як хонага квартира дар 4 этаж қарор дора, кӯчаи Ламанос. бардруи азиз, як хонага 4 этаж, ана шаҳри Бохтар, кӯчаи Ламанос. домои пешинаи квартира ремонт кардаги, соҳиби квартира маълумот додааги ки як хонага дар Ламанос 4 этажда қарор дора, кришааш маҳкам будай, доми 7 сари раҳ, мисол ҳамаи чи наздикаи мактаб, боғча, хона ҷои беҳтарин дай бардруи азиз, тамоми шароитҳоро дора, тамоми шароитҳош муҳайё будай, балкони 6 метра дора бардруи азиз, нархиш 220,000 сомон, касе харидори аниқ бошен бардруи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед, харидори аниқ бошен, зангш бизанед.
видеои пешинара комментариёша хондум. бисёри бардурои Россия, Апашкои Россия гуфтанд ки квартираи арзонаи шаҳри Душанбе шава бимонед. Ина марҳамат бардурои азиз гӯш кинен. Хай як сурат шастай касе харидори мисол квартира бошен бо мерен ай пеш квартирара мебинен. Озима маълумотша гап мезанам. И квартира десен қарор дора дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, як хонага квартира дар 4 метаж қарор дора, 33 квадратни метрай. Дом новостройкаи ана соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ ана дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, колхози Россия, прокати Москвич қарор доштай. Дар 4 ошиёнаи бадруи азиз ремонти миёна гуфтагиай, канализатсияи шаҳрӣ доштай, нархиш 230 000 сомон. арзон мекунад намекунад навистагӣ нест бардуи азиз, фақат навистагие ки 230 000 сомон. харидори аниқ бошен, занг зада маслиҳат кунен. ана ака пири кор гил дар болои бом видеои мо шид тамом. ханам хеле шеринар апашко модаро хоҳаро ако додаро ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза ана аз куҷое ки аппарати фурӯшӣ, ана мошини фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан. ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хай бо як хел ҷои видео да камкам шӯхӣ мекунем бардуи азиз. як настрини бошам хеле шӯхӣ камкам мекунем. медонам ки ҳамин шӯхиҳои ма камкам шумода маъқулай, барои ҳамо ҳамин шӯхиҳоро мекунем. камкам шӯхӣ мекунем бардуи азиз. бо ба дилтон нагӯем ки бача девнаи чия не бардуи азиз. мо ҳамин хел гапзанида омӯхта шудагием да охи. хуб бардуи азиз, хай дига гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва касе ки ана дар ғарибӣ қарор дорем бардуи азиз, кисоатон пури пул ба ватан бигарден. агар ягон кас реклама аз ҳамин хона квартира дошта бошен, метавонен ки дар нами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунен. мо барои харидорора дар видеои дигарӣ рекламаи киногиш мекунем. бардуи азиз хаяка. салом алейкум бародаро, апа хоҳарам каме мардури телефони бақват гирифтаги бародаро. бародарои ғариб агар шумо мехарен дар сафка ашоти мо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз дорем, YouTube да бародаро канал дорум. телефон тиҷе дар YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунем, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болишум ай пеш гам мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо доставка бесплатна, любой 28 шаҳр на вилоят хатм ашоти мо бародаро доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорем бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя. номеремо 907 89 18 18 бародаро 300 сом мехари, 400 сом мехари, любой хел телефон бародаро дорем. лайкора бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя. бародаро ки кадои мақсад TikTok дорем, YouTube надорен, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорем. да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе тоҷиқа бизанем бародаро, тоҷиқа бизанем, YouTube дам канал дорем. телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро, лайк шапак не. тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана пешакаст мо телефон хариби бардар. дар пана ихда боши. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.